Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародарон. Ман Абдуғаффор Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Рости гап соат 2 шабай ман таги дом даём. Як неожиданно бигами видео шид. Иншолло боварӣ дорам ки хеле фоидаи калон мерасонад. Якчанд видеоро тамошо кардам. Муомилаи бародарои тоҷик ада корошона ҳодисҳое ки дар шабакаҳои интернет мебинем, бовар кунед, агар кӯчаги гирем, агар замин намекафа бидроем. На самом деле да чӣ қадар паст шуда рафтест имрӯз то рӯз. ман истодам бо комментариёро хондам, якчанд мавзӯъро, якчанд саволоро хостам мавзӯи пурра карда шумода фаҳмонам ва шояд ин охирон видеои ман ба забони тоҷикӣ шавад бародаро. дар давоми видео ман ҳамаша мефаҳмонам. Якум саволе ки сахт мардумро интереснае, ин масъалаи рейду проверка чанд қадар давом мекунад. Дуюм савол, ин ози стоит биёем Москва ё не. Сеюм савол, чӣ хел мо ай таможни бе проблема гузарем, чӣ хел Москва биёем ва чорум, дар ҳолате ки депортатсия кардан чӣ кор кунем. Якум то, что мардумро сахт интереснее, масъалаи рейд чанд қадар давом мекунад. Бародаро, ай мову шумо зависит мекунад. ҳодисае ки моҳи март шуд, бисёриҳо прекрасно медонанд. Хай, рейду проверка, депортатсия, выдворение мардум дар азоб буданд, но 2 моҳ гузашт, уже хела сабуктар шуд. Иншолло ки як 3 моҳда уже хела бо сабуктар мешаванд. Но агар ҳамин видеое ки ман ҳозир мемонам, ҳамин хел корро давом додан гирад, солош ки рейд рафтан мегираву мардум дар азобанд. нигоҳ кунед бародарое ки патент получаткунӣ меранд дар Сахарова чӣ аҳвол данд. ман намедонам ба кадом забон фаҳмонам, но ба забони русӣ дики мегӯянд, кун аз самом дил дики шида рафтагиянд. як хело мумкин як хели шумо да сахт расаи суханои мо, но чӣ хеле мегӯянд ҳақиқат талхай. Ну ай ба ёхи бас то кая ин хело мо давом метиҳем бародаро. Ну неужели ҳамин қадар паст шуда равем ки ин ҳам хел ҳолатҳо да шумо мисол худтона нишон диҳед. Да ин ҳамин як молбозор, ман намедонам ба кадом забон фаҳмонам. Ну бас будагист, очрат кунед, спокойно равен, чтобы шуморо бибинанд, аммо ҳавас кунанд. На самом деле, яъни то, что бибинанд ҳамуҷа дар Сахарова, ҳама МВД, мисол Следственный комитет, прокуратура, мисол ана то ДПС, дигар любой таш ҳамуҷа да ҳаста, дуруст, мисол даже ФСБ, ҳамо мебинанд чӣ мегӯянд. На самом деле, да ну нафиг, упакуйте их домой в Таджикистан, ё не? Охи бас будагист, илтимос бирасонен якдигар да бирасонем баса, у хел муомила кати, конечно мо якбора безеб мекунем, ҳамин рейду проверкаҳо давом додан мегиранд. Илтимос ҳаракат кунед, як поступкҳои хуб, як муомилаи хуб кунед, чтобы худмонро бибинанд, ҳавас кунанд бародаро. Ну бас будагист охи. ё ки дур намерем, ина бародарои тоҷик дар Перм ҷанг мекунанд. Бача шумо ҷангкунӣ омадаед? Неужели шумо байни хитон общий язик наёбед? Ну майла яктат ганда шиди, дигарит соз ша. фикри хитона намекунем, фикри падару модар, фикри зану фарзанд, фикри дигар бародарои тоҷика кунем. Ай пишти шумо мо страдат мекунем, ай пишти шумо дигар тоҷико страдат мекунанд. бача неужели сабр карда наметонем? мусулмоне мегем, дод мезанем, алҳамдулилло мегем, охи аҳволи моро бин. ҳозир агар мо саволмон битиҳам бигӯянд нағз мебинем пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам чӣ мегем мо? мегем мембрем барош. серьёзно? чӣ ба пайравиша намекунем агар не? чӣ қадар босабр буданд? неужели мо сабр карда наметонем? диди ҳам бародарат хай, ну майли гуфти гапҳо ақоратат кард, ягон гап гуфт, ну хотя бы яктат ба ақл ша общий язик биё, хай тоҷикем дар кор неста, ҷанг накунем. бахшиш прасидан ягон ҷои запарлугиш неста, ягон ҷои тарсиш неста. ба як бахшиш прасидан шояд ту чанд кора бурд кунӣ ки мисол бигем паси тирма нарай ту ё ки вай. ҷанг мекунӣ ятата мекушӣ, чӣ мешава ба? чӣ мешава? киҷо зурита нишон метиҳӣ? назди падару модари вайда чӣ ҷавоб метиҳӣ? назди зану фарзанди вайда чӣ ҷавоб метиҳӣ мекушиша? ҷонша мегирӣ, чӣ мегӯӣ оташта? очашта чӣ мегӯӣ? бачата киштум мегӯӣ? сарат хам мерай, пушаймон мешавӣ. паси панҷара мерай, бо та очаи хита месӯзонӣ, зану фарзанда месӯзонӣ. бо болои қадар хела мардуми тоҷик дар азоб мешавад. пиадети таҷики мегӯянд. бача ну бас будаги сухӣ. Ну бас то кая давом метиҳем шумо? То кая давом метиҳем? бача ҷангкунӣ наомадем, ҳамамон сумкоркунӣ, манам сумкоркунӣ омадам.
این اوضاع اومدم پیتر دا انشالله ببینم کم کم تکسوات کردم میگم ویدیو کنم شما دا نشون بدیم کورا و دیگر بیاین یک دیگر را دستگیری کنین جنگ نکنین معامله کنین دوست دارین حرمت کنین یاردم تین خیلی یاردم تو نمیرسه ضرر تو نرسونین التماس بعد конечно рейду проверка و دیگر میشه بچه یه ماه تینج گردیم همینجا یه ماه تینج گردیم در تمام شهرهای هم توجیکو فقط معامله خوب پاستوبکوی خوب کنین کو کیف میکنن اما رید نمیکنن دیگه اگر به دокумент депортация کرد ببینن میگن ничего страшного вы хороший брен میگه конечно айпштин هم خیلی شما айпшти я خیلی دیگه برادرها دستای آدمو استرادت میکنن ну бас бидагис бародаро ҳозир мегӯян э ту ёра ман зашиша накардастам не нигоҳ кунед да ситуатсия чӣ хела дур намерем ана бисёриятон медонем он ширкат кардагим мисол юридический компания алҳамдулилло дар хизмати мардумай ситуатсия чӣ хела бисёр ҳолатода мода муроҷиат мекунанд наркокурьер мекапанд изнасиливание капидиян мисол дига корода ҳабачат ну бас бидагис ҳозир агар урус биёяд тоҷикистон дуздӣ кунад ғарӣ кунад таҷовуз кунад духтарои тоҷика ғам тияд одам кушад چه خیلی میکنین شما یا که من همین لبای دستانی توجیک کنش همه درونی همه خلاص اما میایم اینجا چی کارو میکنین بیاین اکیل التماس من را درست فهمین برادرو همون وقت سواد اومد فکر یک دیگر را کنیم معامله خوب کنیم که همه دوست دارن حرمت کنن و دیگر خیلی دوست هم ندارن حرمت هم نکنن حتی به چشمی بد کتی نگاه نکنن общий язык ёбин дар кор неста мо дур намерем уна площадка меброям бародарои тоҷик футбол бозӣ мекунанд ман намегӯям шумо футбол бозӣ накунед футбол бозӣ кунед шояд ягонта шумо мара тамошо доред дар тюмен уна урус видео мекунам мисол бачаҳои калон дастойни буварӣ дорам ки любой тадкиса да пул дорӣ скидываться кунед намедонам 500 рубли равен я стадион аренда гиред чанд қадаре футбол бозӣ мекунед футбол кунед шарт намуҷа броен додвой кунед нишон битем ман намегӯям барои шумо несту площадка барои ҳама нози у вақту соат нест мо броем футбол бозӣ кунем ози у вақту соат нест мо наоборот бо гуфтестам ки муомилаи хуб нишон тием ва ёда зуртон мераса футбол бозӣ кунен аренда гирен диден урусо омадеста ягон соат ва ёда падарка кунен ягон ҷои за подлогиш ягон ҷои безебиш нест бача ман мойка сама обслуживание дро омадам мошини шуштам 60 рубл 70 рубл мон дар ам мойка сразу машина бировардам давидам уруса гуфтам бидро ки ман ҷа сума монда ки ай хирсандира парид бора бовар кунед агар ҳами хела муомила кунен боз я бор дигар муомила кунен бародарое ки менависа мегӯян россия намешава дига россия мешава россия просто кадан накунед мефаҳм мо рейда илтимос дуруст фаҳмем проверка дигару дигар но фикри дигар бародарои тоҷика кунед шояд ягонтаи шумо дар кор нест ино бисёр бародаро дар инҷа зиндагӣ мекунанд ай ҳамин сабаб рейду проверкаҳо зиёд шуда мегиранд дуо кунед алло мушкилои ҳамамонро осон гардонад дуюм савол стоит айози омадан ё не нигоҳ кунед бародаро ай рӯи статистика ай рӯи рейду проверкаҳо ман шумо да мегӯям ки мақсад агар прям маҷбур набошен лучи наёен озӣ 2 моҳ 3 моҳ кати падару модар гарден кати зану фарзанд гарден амуҷа иншолло ки алло ризқтон наметиҳам бародаро пака наёен агар прям необходимости калон набошад пака наёен бародаро я 2-3 моҳ сабр кунед иншолло боз сабуктар мешавад чунки бисёр ҳолатҳода ҳозир раҳрӯ қабила депорт кардесиян ай ҷои коро депорт кардесиян мисол шидестай ки камтар шидаги не ки ҳозирам шидестай мисол ана аэропорт гардондесиян ва дигару дигар ина саволҳо бисёр омадестай ки бисёр бачаҳо меоянд бисёриёшона гардондесиян ай таможне сабаби гардонданашон дар чия бародаро аэропорт якум очрат ай телефон ягон видеои исломӣ меёванд дуюм очрат бародаро и ай афту андоми шумо агар кӯчагӣ гирем илтимос мара дуруст фаҳмед шояд бо ягон каса сахт расанд но ҳақиқатаи ҳамин чиз аҳамият дода бошед тоҷикистон париданда ё ки омаданда дар бари як хел ҳамара намегӯм дар бари як хел бародарои тоҷик истода намешава як муқоми бу мекунад бовар кунед агар бача 200 рублаи ҳамун рексонара харед истифода баред концов шумо мардак ҳастед душ кунед тоза нигоҳ кунед хутона илтимос баъд конечно депорт мекунанд катон дабартон истода наметавонад ай баёхи сару форматона соз кунем ки ҷоида як ман намегӯям грузчики кори бадай не бародаро просто янам кор мекардан як хел бародаро ҳамун либосошон кати тоҷикистон мепаранд ҳабача як нормальный парадни пушен як фасон берун мебироед барои чӣ зиндагӣ мекунед ман зиндагӣ дорум зан ман намегӯям шумо чиз накунед не охи нигоҳ кунед ман шумо да мисол меорам ами чӣ хел роли калон бозӣ мекунад вақте шумо сару формаи соз мепушен кантовка мекунед тозаак мегарден ку милиса проверкатон намекунад мардак ворӣ но вақти не хели чилагӣ не хели мегарден ку бахшиши зиёд иҷа биё мега иҷа биё уже хитон сигнал метен ки биё мара проверка кун
аба чаму жалед накунед сумтона я сару формаи нормали харем берун да гарден ё ки ҳамаи аэропорт да паридан да сумкора мебини кандагӣ нимколаскоч и хеле да конечно мегардонанд. ҳозир инам хеле гапай дар таможни нигоҳ кардеси янку кӣ омадестай мехоҳӣ спокойно гузарӣ такя баъло мекунӣ намозта мехонӣ дуо мекунӣ ака ман намегӯм ту 100% мегзарӣ не бародаро ака бестин но иҷада шанс бисёртарай шанс бисёртарай инами мисол бепатенти бедигари инами мошин мисол рафтести гаи дар кадом ҳолат ман мекунад дар ҳолате ки мисол мошини ҷазирай дар ҳолати муисари намекунад не инам хелиай насамдели инами хелай ҳамун аэропортам ҳозир нигоҳ мекунанд забони руситона сару форматона тарзи суханронитона мисол мӯи сартона афту андому ришу фашу дигару дигар риш дорӣ кантовка чотка мӯи сарта каротки либоси ягон сафед желательно сафед пушен сафед ҳама вақт якум ҷодай бародаро ҳама вақт якум ҷодай тоза приятне биёен хандида гап занем иншоалло ки мегзарем бародаро иншоалло мегзарем хай ҳо шояд ҳастанд ну по-любому бародарое ки ҳоз мегӯянд ман 100% мара серано гардондан ҳо гардондестанд ҳозир рейду проверкаҳо сахтарай ана баъд агар ки ягон шиносотон бошанд мисол ронандое ки мақсад ай тоҷикистон москва меоянд мошинкати ҳаракати мошинкати биёен и хел шанс бисёртарай ки шумо ай граница мегзарен барои чи ки проверкаҳои сахт фақат дар аэропортҳо ҳаст ҳозир бародаро агар прям желанияи калон дорен лучши мошинкати биёен бародаро мо анализ кардем суҳбат кардем бародаро ки мераванд меоянд ана хел хубтарай бародаро ва конечно самое главное бародарое ки дар москва қарор дорен мехоҳен граница пересекат кунен шумо метавонед смело ба номеро ки дар рӯи экранай ҳозир сохранит кунен ё ки скриншот кунед чтобы хотиртон наброяд смело ба сари баланд иншоалло шумо граница пересекат карда меоянд акай рустамкати мошинои худмонаи бародаро бисёриётон прекрасно медонен ва дар соҳаи граница камашта қариб 10 солай шояд даже зиёд бародаро опытни водитело ҳастанд иншоалло ки поездка маъқултон мешавад бародаро ана нигоҳ кунед самое главное дар ҳолате ки шуморо депортатсия мекунанд бародаро бисёр ҳолатҳода аҳамият додагим даже патентдорора бисёриётон медонед ширкате ки ман кушода кардам яъне компания тоҷдорон legal expert дар ҳолате ки шуморо депортатсия мекунанд выдворение мекунанд въездтона маҳкам мекунанд садама мекунанд юрист дар кора ё ки дигар ҳолатҳое ки шумо дар юрист дар кора масъалаи гражданство переселение ва дигар ҳолатҳо шумо метавонед смело дар номерое ки рӯи экрандай ватсапда нависед агар ки шумо дар дер ҷавоб додан босабр бошед шумораи сообщениҳо хеле зиёданд бародаро хеле зиёданд иншоалло менеҷер порядка отчеткати шумода ҷавоб медиҳанд нависед худо хоҳад дар хизмати шумои компанияи мо бародаро ягон камбудӣ бошад нависед иншоалло ман ислоҳ мекунам бародаро ягон ҷои вайш нест ва возможно ин охирон видеои ман ба забони тоҷикӣ шавад ман далш ҳаракат мекунам ба забони русӣ видео ба навор гирем бародаро илтимос с пониманием да яъне бо фаҳмоиш относиться кунен далши ба забони русӣ мекунем чтобы ҳамон хел дастгиритон бояд бошад бародаро ҳазор раҳмат ки ҳастен як бори дигар якум масъалаи рейд ай худмон зависид мекунад илтимос бас кунен беҷогардиву дигара муомилаи хуб кунен дуюм бародаро омадан ҳаракат кунем бародаро нигоҳ кунем ки мисол необходимости калон бошад мисол маҷбур ки бошен биёен маҷбур набошен ягон моҳ сабр кунен бародарое ки мехоҳен ай таможни спокойно гузарен сару формаи тоза кантовка кардагӣ хушрувак либоси соскатӣ биёед ё ки ба мошин равед бародаро ва масъалаи депортатсия метавонед муроҷиат кунем бародаро ҳазор раҳмат ки ҳастен илтимос мара дуруст фаҳмен камтар на самом деле қарм кард бигем намедонам ҳами хел бародароро мебинен корошона алло ҳамамонда сабртия дар кор нестай бовар кунед агар ҷанг накунен якдигарро дӯст дорен ҳурмат кунен бародаро муомилаи хуб кунен боқӣ дар паноҳи алло бошен алло нигавонтон ассалому алайкум.